Умный слова. Пока мы думаем, другие делают. инчунин либосҳои нав дорем ки дизайни хуб дошта ва дар тан бисёр зеб мениҳанд. барои заказ кардан дар ватсапи дар рӯи экран буда ё телеграм каналамон ки силкааш дар комментария ҳаст даромада нависед. салому алейкум мухлисони ММА, ба канали Шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. барои ҳамкорӣ дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед. размгари шинохтаи кишвар Абдулҳамид Давлатов ба лигаи СА шарт вобаст. бояд гуфт ки Абдулҳамид то ин дам 10 набард анҷом додааст. аз 10 муҳориба 7тоаш бо ғалаба ва 3 дигараш бо бохт анҷом ёфтааст. ӯ 7 пирӯзиро бо усули нокаут ба даст овардааст. умедворем ки ӯ дар ин лига ҳунари хуб нишон дода қаҳрамонии лига дар вазни худро соҳиб мегардад. фардо варзишгари тоҷик Шодмон Назокатов бо варзишгари рус Родемир Филиппов дар лигаи Наше Дела муҳориба хоҳанд кард. муҳориба бо қонунҳои ММА сурат мегирад ва муҳорибаро шумо метавонед соати 18:00 ба вақти Москва дар ютуби канали Наше Дела тамошо кунед. муҳаммад Наимов варзишгари машҳури тоҷик аз бозгашти худ хабар дод. акнун ин варзишгари тоҷик моҳи марти имсол ба Атагон бармегардад ва ҳоло ба мо танҳо ҷои баргузории муҳориба маълум аст ки ин ҳам бошад Амрико мебошад. мо бошем аз хабарҳои нав оиди ҳариф ва дар кадом лига баромад карданаш дар видеоҳои навбатӣ шуморо огоҳ хоҳем кард. ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои навбатӣ хайр.